ассалому алейкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Dom TJ. Айни замон дар назди дарвозаи маҳаллаи Хуҷандӣ қарор дорем. аз ин тараф мардон, дар инҷо бошад институти санъат ва аз ин тараф бошад якум советский. хонаи фурӯшии имрӯзамон дар маҳаллаи Хуҷандӣ ҷойгир аст. бисёри бад гап намезанем, рафтем. аз ин тараф мо омадем дӯстони азиз ва хонаи фурӯшии имрӯзамон дар мана ҳамин бинои 6 ошшонага ҷойгир аст. дар 6 ошшонаш дӯстони азиз бинои новостройка мана ҳамин подъезд ворид мешавем. даруни подъезди бино дӯстони азиз мана ҳамин хона мебошад. ду хонага бо масоҳати 70 метри квадратӣ дар 6 ошшонаи бинои новостройка қариб бо ҳамаи чизу чорааш фурӯхта мешавад. навормона ҳатман то охира тамошо кунед. баъд аз сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. марҳамат, шурӯъ мекунем. меҳмонхона, хонаи хоб, ошхона, ҳаммом ва ҳоҷатхона. аз меҳмонхона шурӯъ мекунем. якум ҳуҷраи истиқомати дӯстони азиз. хона дар минтақаи хуб ҷойгир аст, чунки дар наздаш ҳама чизҳои даркорӣ қарор дорад. маҳаллаи Хуҷандӣ аст. мағозаҳо, мактабҳо, боғчаи кӯдакона, масҷид дар наздикии хона мебошад. ин дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ ҳуҷраи хоб аст дӯстони азиз. чӣ хеле ки гуфтем, хона қариб бо ҳамаи чизу чорааш фурӯхта мешавад. ин ошхона дӯстони азиз, чӣ хеле ки мебинед треза дорад. хона духонагаи пурра ҳаст, яъне ҳама ҳуҷраҳояш ва ошхонааш треза дорад. хона албатта ки бо барқ ва об таъмин мебошад ва аз ин тараф балкон аст. мегузарем ба ҳаммом. дар инҷо ҳаммом системаи вентилятсия ҳаст ва дар бари ҳаммом дари ҳоҷатхона ҳаст дӯстони азиз. нархи хона бошад 549 000 сомонӣ. боз савдо мешавад ва алиш мешавад. бо 4 хонага аз болош пул медиҳанд соҳиби ҳамин хона. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. ҳар ду рақам ватсап дорад. аз номи канали Dom TJ чун ҳар вақта занг зада пурсон шавед ё ин ки боз хубтар мешавад, омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. марҳамат дӯстони азиз, ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо карден. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар ватсап ё ин ки телеграм муроҷиат кунед. то боздид, барори кор. худо нигаҳбон.